Салом алейкум, дӯстони азиз, умедворам, хуб ҳастед. Дар рӯи экран Бехатевии мошенник ва Ҷалола дидесед. Чӣ хеле ки худшон мегӯянд, Ҷалоли Ванҷӣ. Бо хафа нашаванд. Асри 21, 2025, пазор, бачаҳои кӯча. Чӣ хеле ки худшон мегӯянд, крыша доштиянд. Ҷалоли Ванҷӣ бо крыша шон омадае. Муҳтарам кормандони амният, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам. Даст пеши бар. Ҳамин видео се қисм мешавад. Дар як ҷояк бинависед. Таҳдид болои таҳдид аст. 15.04.2026 ман дар посольство будам. Ҳама чиро ман пешниҳод кардагӣ ҳастам. Чӣ хел Муҳаммад ТВ гуфтагие, ки пул ҳама чиро решать мекунад. Имрӯз бародари Ҷалол занг зад, ки Ҷалол додари ман мешавад. Ту дурӯғ мегӯӣ, ки Бехатеве қатиш вохӯрдагӣ. Мо ҳам видеошо дорем, ҳам суратшо. Муҳтарам кормандони амният, 2 минутак запись мемонам, гӯш кунед. Ана, гӯш кун, бародар. Бале. Ай мобайни худат, ака, баймора ҳама чизота ой медам, фаҳмиди, ака? Медонам, охи, медонам. Не, ки мо хеле паданалат нестем, ака. Не, охи, ҳамон касе ки ман чизе мара рӯй мекунам ку, як минут, як минут, як минут, ки адресҳо ман, суратҳо ма рӯй карден Муҳаммад ТВ дам хел аст? Не, гӯш, ҳамон одами палитай, ай дигар шаҳр меояд ба номи худо. Не, ки хеле мо паданалати ҳаром нестем, фаҳмиди? Хеле тараф гем, чӣ кунем, фаҳмиди, ака? Ҳамин адресҳо маро шумо додем, охи, Муҳаммад ТВ да. Даже бозичаш дори, пистолетшон додаги, ҳама чиза, ҳамаи намун чиза. Не, ки мо ай хел чизо мелиш ой медане, ки мо чӣ кор дорем ай хел чизо? Ма кида пистолет додам, ки, бародар? Даму сурату пурат, ҳама чиза дар дастай. Ҳама чизо дака. Не, ки мо падана дастем, ки ҳама чиза шундем, фаҳмиди, ака? Не, шом бутем ки дар дасти ман, шом бутем, майлаш. Ба номи худо, ҳама мо ручка, варақ дорем дар даст. Не, ки барои шумо адреси пистолет мегирем дига. Не, гӯш кун, ака. Майлаш, барои ки ту таҳдид кардӣ, барои ки таҳдид кардӣ бо. Не, ҳамун хел чизо барам ҳама гуфтам. Охи, бубурорен, охи, ина Муҳаммад ТВ канал дора, Беха ТВ ҷияна, бубурорен, бимонен, охи. Охи, мо хеле нестем, вале канал фанал хеле. Не, охи, ти тӯҳмат, и тӯҳмата, ки тӯҳмата. Просто шумо адресҳои маро ёфтен, Муҳаммад ТВ таҳдид кард, ам ман камтар қарм кардам, мефаҳмед? Не, ака, ман адресра бивата чӣ кор дорам? Хай, камера дар мошини шумо, ки ҳамҷо будага, мошини дар территория буда, мошине ки омад сурат гирифт. Не, ма кор не, як гапае, ки мошине ки омад сурат гирифтагия ку, ҳамон номерои мошин лабай. Ваё бохушна амнияти Тоҷикистон мегӯям, да кисиёча. Не, не, амният, амният, амният шаха нашед, амният МВД причём? Агар как будто амният омаге, мара тӯҳмат кесана, қати шумо ҷанг духтесан. О, амният, ака, ака, мо мефурӯдем, ам паданалат ҳамара мафта кард. Фаҳмиди, ака, мегӯям, амнияти Тоҷикистонем. Гӯш кардем, мардуми шарифи Тоҷикистон. Ман шуморо ваъда додагӣ будам, ки ман крыша ёра нобуд мекунам. Ӯ блогерое, ки конкурс мезгаронанд, мегӯям, мо пул меспорем, пул ҳама чиро решать мекунам, мекушем аюб. Ин хел ба ном бачаҳои кӯча, даҳҳо ранги мавори ватандӯстора, ӯ фарзандои модарое, ки ояндаи хуб доштанд, паставитшон карданд, пушти панҷара бурданшон, депортатсияшон карданд. Хай, гӯш кардем, мо мега видео, сурат дорем, ки ту чӣ хел пистолет додесӣ. Ба ном бачаҳои кӯча, то намирӯза ман дар дастам ручкаву варақ доштам, айҷаиса пистолет мегирам дига. Кормандони амният, мо мехоҳем, ки нем хеле ҳароморо ҳозиран саривақтай бареншон. Просто миллата под удар мондагӣ ҳастанд. Дина як корманд, номша намегирем, як ҷуштагӣ будем қатъи юристо, таҷикӣ гуфт, мисарам яке рафт дар байни дигар бародаро. То чанд қадр шумо миллата паст мезанед ба ном бачаҳои кӯчава, ба ном домлово, ба ном дигар ҳаромот? То чанд қадр шумо мара киштание? Марҳамат, агар зуртон барасад. Миллати мара хорзор накунед. Ман дар бартонам. Мефаҳмед? Ӯ пистолетое ки дар дастон дорен, ай дастон мегирам, се чор тир мепаронам, сарш гарм мешавад, дар задни худтон мезанам. Мефаҳмед?